ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. ҳама каса бардураи азиз созен хубен, саломатиётон хубай, настаренутон созай. Мардуми ғариб ҳама каса тенҷен хубен, ништияген, кору боротон рафтесай ништияга. Гӯш кинен ки дар имрӯза навор чӣ рӯй кардагиян, ба далши чақчақ мекунем. Хоб ду мошин ҳастаи ятиш дар Санкт-Петербург, дигариш дар Екатеринбург ай. Я мошин дига ҳастаи дар Вотико дар Тоҷикистон. Хонаҳои заминӣ рӯй кардагиян бардуро хонаҳои ана мисол заминӣ якам хеле хона ана дар ноҳияи Фархор ҳастаи 90,000 сомон, шаҳри Ваҳдат, шаҳраки Абдураҳмони Ҷомӣ ва бардурои азиз ай дига ҷо. Хулоса квартира ҳастаи шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат ва ноҳияи Зафаробод. Қизиқи видео ҳамияе ки се комнатаи аст 45,000 сомон. Яъне ки се комнатара 710,000 рубл да шерои нар мехарен. Ва дига чизои арзон бардуро бисёр рӯй кардаган. Фақат видеои имрӯзаро ба қизиқ то охириша тамошо кунен. Аз куҷо хона замин квартира дар кӯра дар комментария бинависен. Ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, асб дора, ҳиндук дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонед тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен. Мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. мисли ҳар вақтаи аддоналакира ба ягон шлопки кандагӣ бизанен. Касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. рафтем ака. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория бардуро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. нарш бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекуна. шумо бардуро фақат занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, ака навор сар шид ба қизиқ я 10 минутак мара гӯш кунен. бардурои азиз, ина квартираи фасон ай шаҳри Душанбе квартира кофте сабден. ина мардак воре барои шуморо ёфтам. нархшам арзон ай, точкашам точкаи зур ай. бо диққат гӯш кунен. квартираи бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино 1. гипразем дабдай пишти заправкаи Тоҷирон. се хонага 9 этаж, мансардай 68 квадратни метр. ремонти хона пол гиза замонавӣ кардагияч хеле десен. ов светч пастаяни ҳастай дута ов дора мега. ҳуҷҷатҳо шартномавӣ ай. се қолин я шифонер падарка. касе ҳами квартирара бихара. нархи квартира бардурои азиз 320,000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешава. нархи зур неки. се комната гипразем пишти заправкаи Тоҷирон. се комната 9 этаж хеле гуфтам 320,000 сомон савдо мешава. 1,610,000 рубл мешиде агар хато накунем. номери телефонаш аст, ҳозир зангш бизанен. бардурои ғарибам ина як мошини арзон рӯӣ кардагиян. касе ки пул дорен бихарен қакататса кунен, бо омадан да мефурӯшен миёен Тоҷикистон. хуб, Volkswagen Polo будай соли баромадаш 2014 солои навшай. сӯзишвориш танҳо бензин, абъём моториш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиб мошин мега ки мошин дар ҳолати хубай. адрес город Санкт-Петербург. нарша гуфта ки 470,000 рублш бугӯ. 470,000 рублш мега бардурои азиз савдо мешава. ё алиша мешава фақат ба Toyota Corolla 1 ё Toyota Corolla 2 боша. ана 470,000 рублш мега 91,000 сомон мешава. адрес Санкт-Петербург. номери телефонаш, номери расияша имо WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. мошини хубай неки. асб пайда асб. хуб, бардурои азиз гуфтам ку подписатсия кунед. я рӯз на я рӯз хонаҳои арзони дилтона меёбен. ина бардурои азиз, бачаҳои Фархор агар подписатсия кардагӣ бошанд мада, ина хонаи арзон. ҳамин пул мешид ҳозир хида мехаридамаш да. хонаи бардуро қарор дорад дар ноҳияи Фархор, пеши говмол бозорш да. точкаи зур дай. раи калон я 100 ё 150 метр дуртар будай. 7 сотиқ замин да дид дар хонаи хишру ака кардагӣ қати калдорш. ремонти хона миёнае мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ов светч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. ошхона, баня, ҳоҷатхонарам доштай. як кам аз санг, як кам аз қими дигаам бардуро овардагӣ бидиян. нархи хона 90,000 сомон.
бовар ки нархи арзонда 90 000-ш мега арзон мешава. Пули урусӣ қати 420 000 рубл мешидай. номерои бологиш Мегафон Лайф дора, номерои поёнгиш Имо WhatsApp дора. занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Фархор бихарен. пеши Говмол бозорш дабидай. оли квартирои арзонам шеринар бисёрай дар видео то охирша тамошо ки чақчақ када тамошо мекунем. хонаи фиши бардро ана хонаи фурӯшӣ ва ҳам алишӣ бидай. ҳам фурӯшӣ ҳам алишӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат болои посёлкаи Наврӯз. 6 сотиқ заминда ду дархона қати кайлдораш кардагӣ, ремонташ абой задагӣ ана қой давӣ бидай. бо 4 дархонаи дига кайлдор, ҳаммом, фундаментош тайёр мебошад. овсвет ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам, дарвозаи 14 000 сомона задагӣ, ҳавлиш бардро стяжка кардагии хонара. ошхона, баня, ҳоҷатхона дора, оғили 9/5 доштай. нархи хона 430 000 сомон мега савдо мешава. ё мисол ана 2 ё 3 комната квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Ваҳдат боша алишам мекадай. мақсад ҳам фурӯшӣ ҳам алишӣ. ё 430 000 сомон мисол мефурӯшаш арзон мекуна, ё ба 3 комната мисол ё 2 ё 3 комната дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Ваҳдат боша алиш мекадай. ана пули урусӣ қати 2 миллион 180 000 рубл мешава. номерои телефонаш на бологиш Мегафон Лайф дора, номерои поёнгиш Имо WhatsApp дора. занг зада хонаи арзона аз шаҳри Ваҳдат бихарен. болои посёлкаи Наврӯз дабидай хона. беҳтарин хона бидайне ки бардрои азиз мегзарем ба 5 миллиони имрӯза як мошини арзони дига. мошинои хубан, мошинои камрасходан. ин мошин бардро ява хидмам доштам, кам-кам ҳай мекардам, беҳад экономични айда. Daewoo Tico соли баромадаш 1997, сӯзишвориш танҳо бензин, объем моториш 1 литр, коробка механик. ҳолати мошин хубай, мошин нахадуай. мошин бардро ана хоб бидай, ами бародара падараш мисол кам-кам ами мошина ҳай мекадая. дига да ами мисол ана хонада хоб бидай мошин. адрес ноҳияи Дӯстӣ, пештара Ҷиликул, пеши якшанбе бозорш дабидай мошин. нархиш 11 000 сомон мега. 11 000 сомон савдо мешава. 51 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, занг зада Тикои арзона бихарен. дӯстони азиз мегзарем ба 6 миллиони имрӯза. касе ки бардро дар Россияен ина як мошини дига мадароӣ кардан гӯш кунен. Lada Largus Cross соли баромадаш 2020 солай, 2020 сол. сӯзишвориш танҳо бензин, объем моториш 1.6 литр, пробегиш 43 000, коробка механик. кондитсионер дора, подогрев сидений, ана стеклоподъёмный кнопкаошай. адрес город Екатеринбург. нархи мошин 1 миллион 100 000 рублш гуфтак бугӯ. 1 миллион 100 000 рубл. касе харидор бошен таргават мекадай. ана пули тоҷикӣ қати бардрои азиз агар хато накунем 195 000 сомонӣ мешидай. номерои телефонаш Имо WhatsApp дора, занг зада мошини арзона бихарен. город Екатеринбург. Lada Largus Cross соли баромадаш 2020 чӣ хеле гуфтам, солои зур ана солои навш будай. дӯстони азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. як хонаи фасони дига бешухӣ хонара хушрӯгиша нигоҳ кунен, чӣ хел фасонае охӣ. нархшам арзонай, бо диққат гӯш кунен. хонаи фиши бардро қарор дорад дар шаҳраки Абдурахмони Ҷомӣ, кӯчаи Крупский дабидай, точкаи Зурда. 6 сотиқ заминда 6 дархона қати кайлдориш кардагӣ, термос, оби гарм механак постоянӣ ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ҳавлиш бардро стяжка кардагӣ, чойлови ангур дора, подвал, баня, чакдонг, дегдонхона, ҳоҷатхонарам доштай. хонара бардрои азиз ба чиза чораш мефурӯхтанд, ана ба чиза чораш мефурӯхтиян. нархша $55,000 мега. $55,000. ана пули тоҷикӣ қати 600 000 сомон мешидай, урусӣ қати 3 миллион рубл. бардрои азиз моро фақат $55,000 гуфтагӣ. хай мисол бо мо сомониву рублша қуш кардем. номерои телефонаш ҳастай, занг зада маълумоти бештара бигирен.
бачаё ча видеора пауза ки бара ро табушуки ба фикрам ки ховд гирифтесай. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ шеринар як шӯхитон мекунам. дӯстони азиз квартира дестен қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод сехонага 3 этажа 44 квадратни метрай. домои пешина хона ремонт дора. анасоби квартира мега ки дом дар ҳолати хуб мебошад. шаҳраки меҳнатобод навистагиай. ана хай занг мезанен маълумоти бештара мегирен. се комната чӣ хеле гуфтум 3 этаж ноҳияи Зафаробод нархиш 150 000 сомон таргават мекадай. пули уруси қати 720 000 рубл мешава. номерои телефонаш номерои ториксона касе харидор бошен занг зада маълумоти бештара бигирен. бисёри вақт бардорои пашкоҳо модаро менависанд ки ай шаҳри душанбе мисол хонаи заминӣ ё замин ё квартира бисёртар вонем. бардорои азиз ин ҳамин сабаб мисол бо як квартираи арзон барои шуморо ёфтем. бо диққат гӯш кунед. квартира фиши бардоро қарор дорад дар шаҳри душанбе духонага 6 этажда 49 квадратни метр район Шоҳмансур дом новостройка хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мега ки ана квартира дар назди масҷиди ҳазрати Мавлоно мисол қариб будай. нархи квартира 150 000 сомон арзон мекадай. 720 000 рубл мешидай. хай без ремонт коробка пул боша хай мегири я ободиш мекунӣ медрои зиндагӣ мекунӣ. номерои телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азизам мегзарем ба эълони навбатӣ яъне ки квартираи дигаришда мегзарем. квартира дестем бардоро қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат сехонага 2 этажда 75 квадратни метрай. домои пешина хона ремонт дора. соҳиби квартира бардоро бисёр маълумот додагӣ нест. ана даже навистагӣ нест ки мисол дом чанд этажаай. хай занг мезанен мепурсенеш. нархи квартира 145 000 сомон. гуфтагӣ нест ки дом чанд этажаай. фақат бардоро нархш аст 145 000 сомон сехонага 2 этажда 710 000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст занг зада маълумоти бештара мегирем. дӯстони азиз хонаҳои фурӯшӣ тамом шид. яда комментария фасона мехонем баъд хайрихиш мекунем ки овозо ба фикрам кам гирифтесай. хуб ҳабибулло навистае ки гил дар даруни дег лайка задам ба кавлез. кавлез қад задай ки дег хафа нашава. фирдавс 77 навистае ки гил дар болои моҳӣ мара дигаи канал намеёвӣ. мега ки навиштанея чишидем надидӣ. ба фикрам комментария навистай ё мисол гилбаз навистай. агар гилбаз бинависен гилбазмои фасон бинависен ма рекламатон кунам шерои нарохӣ. ана як хел гилбазмотону қаманӣ намекуна барои ҳамон реклама намекунам. гилбазми мисол фасон боша я бихандида охи роҳат куни ай гилбаз. акай аслидин қанта бизане ки гилбаз май гӯш кунен. гил дар болои трактор тиртир не. навистае ки гил дар болои трактор лайка биза доктор касалиё кам шава подписчико хирсан шава. бача гав нест. акай аслидин зинда бошӣ. ҷавонон тиҷӣ қанта биза шеринар. навистае ки гил дар болои варенӣ гарени сағраи габдонӣ образа хуб медонӣ ранги бобои айнӣ. хуб ими ҳамин бародар гап нест брат ана хоҷаев англисира мумкин бисёр дайма зурб донен хоҷаев ай ба фикрам навистае ки гил дар болои чиқрӣ ялайк монӣ мембирӣ. қурбон шеринар гапат надорам нигоҳ кучен чи навистай. дар осмон ду кафтарай да дастам гили тарай дар ҳамин канали Сауду Тиҷӣ 1000 лайкам камтарай мега. хуб бардорои азиз анай бародар хулиган я совет мега бите. ман рости габи қавми совета фикр кардам ягон мисол совет дода натонистам. хулиган гуфти гапо хулиганиша кардеда охе. ё прикол кадай нигоҳ кунед чӣ мега. акая мирғ дорам да як рӯз 10 та тухм мекуна бо гаранти дора. ана мегум бифурӯшимаш падарам бо ҷанг накуна мега. ҳамира як совет бите. мақсад ина дидем бардори азиз ҳамин хулиган як мирғ дошта 10 та тухм мекадай мега гаранти дора. ҳамира бифурӯшам ё нафурӯшам. агар бифурӯшам падарам ҷамъ мекуна. ҳамира ман фикр кардам мисол совет дода натонистам мисол совети ҳамира ку ҳамин комментария да бинависен яки ҳамин хулиган ҳамин комментариётона мебина як хулоса да бирояда шерои нарохӣ. гап нест не ки зинда бошен.
дӯстони азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки хона мошин се кироӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо якта ва якта гуфтам хай фикр мекунам шери нар нархи зур буд аз ки ҷои хона дар кора мисол шери нар комментарияда бинавис ман арзонтари уфта дар канал мемонам ва касе ки подписатсия кардагӣ нест подписатсия мисол медонед хай подписатсия чие ин подписатсияра биҷиқен зангулара инаму зангула мебурад дар бологиш монен вақти подписатсияра ҷиқиден шерои нар зангула мебурад зангулара дар бологиш монен ана вақти мо видеои нава дар канал мондем саразу шумо бо хабар мешинем медонем видеои нави пачкаи мара тамошо мекунед хай ки мисол ягон хонаи арзон ба қабл мекунед да шерои нар барои подписатсия кунед вай ҷае я дона ки бепула маёту набурен шерои нар ки хай имрӯз настроение буд бо хела қайтон чақчақ кардам худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен касе то охири видеоро қатимат тамошо кард дар комментария рақами 5 бинависен хай бардурои азиз.